Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза оиди яъне ки нархи навои евразаборҳо суҳбат мекунем. Нархи навоша бо диққат гӯш кунед ки иншоалло ки ҳамаша ба шумора мегӯм ки чанд суман чӣ хел ҳастанд. Гуфтагиам дӯстон ки салом дӯстони азиз, эълони евразаборҳо ҳастай. Евразаборҳо мебошад зиёда аз 120 намуд ҳастай. Адресашон дар ноҳияи Вахш мебошад. Як донааш 2 ба 2 мебошад, стандарт ниҳан. Дар ҷош агар бихаренша 350 сомонӣ мебошад. Агар биравем установкаш кунем ё ки доставкашам бикунем, ҳамагӣ 450 сомонӣ мешавад. То 10-15 километр дӯстони азиз, доставка ройгон аз тарафи ҳамин сехмон. 4 плиткаву 1 то поя мешавад. Яъне ки як нархе ки 350 сомон, 4 плиткаву 1 то яъне ки поя мешавад дӯстони азиз. Хулоса пастаракош ҳам ҳастай, арзонош 1 метр мебошад 280 сомон. 1 метраш 280 сомонай. Боз ҳастай баландтаракош 2 метр ҳастай. Нархаш 550 сомонӣ ба доставкаву ба установкаш. Яъне ки агар шумо ҳами 2 метраша биёен хитон бигирен бе доставка ва бе установка 450 сомонӣ мешавад. Адрес гуфтем дар ноҳияи Вахш. Соҳибаш гуфтааст ки дарони заборҳо сетка ва хулоса сетка доранд. Дӯстони азиз, боз гуфтагия ки пояҳош арматур дорад. Чанд қайки агар бисёр бигирен боз арзон мекунем. Лубой ҷо доставка мекунем. Хоҳ Хуҷанд бошад, хоҳ Душанбе, Бухтар, хулоса ҳамаи ҷо доставка мекунем. Доставкаш яъне ки ба маслиҳат мекунем. Доставкаша аз 10-15 километр агар болотарак бошад, доставка ба маслиҳат қатъияй. Нархошон гуфтем дӯстони азиз аз 280 сомон то 550 сомона. Нархи 1 то евразабор. Кадоме ки гирди атрофи хонашона евразабор карда мебоша, маҳкам карда мебоша, ина марҳамат чизҳои беҳтарин мустаҳкам меқабад шеруи нар. Хоб, дар рақамҳои рӯи экранда охираш 95 боз рақамҳои ватсапаш 25 дата рақами ватсап дорад. Дӯстони азиз, метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. Иншоалло ки беҳтарин чизҳо ҳастанд. Қадамҳоеш ки ба шумо дӯстони азиз маъқултон шида боша, ҳатман амира скриншот кунед ба ҳамин акара партоен, бо хоси аъло доставкатон мекунад. Агар хитон камаз дошта бошен, мерен аз ҳамин дуруни сехшон без доставка боз яъне ки бо нархи арзон харидорӣ мекунед. Хулоса дӯстони азиз, навори беҳтарин ва ҷолиб шидагиай ва касоне маъқултон шида боша, ҳатман лайкора базанед. Гуфтем ки дӯстони азиз аз 280 сомон то 550 сомонира мебошад. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошад. Худованд нигаҳбон бошад. Марҳамат, тезтарак заказ кунед.